салом алейк бародаро. Салом, салом бачаёчо. Салом алейкум Умар. Ро. Созе бародаро, хубе саломати, хуба. Салом алейк азрегар. Ва алейкут ба салом бачаёчо. Умаро Фозил акаҷони ма зинда бошӣ додарҷон. Салом айноми бачаҳои Калхозобод. Ай гап неста, зинда бошем бачаҳои Калхозобод. Соҳиб раҳмат. Салом алейкум ака. Видеоро як видеоро ёни як-ду гапи нито гуфта. Аҳамият надиҳем бародаро, гапҳои нитои вайда. Салом алейкум аҳли Санкт-Петербург. Ва алейкум ба салом. Зангиш задам ёвониро ба худо қасам қатъи чахчах кардем. Видеоро гирифту далит кард. Мақсад ягон ҷои чизиш неста. Бачаҳо ягон фикри безебам накунен. Баъд шағол бисёр айда ҳамин байни мардуми хидмон. Рав вай визов додай та вай хали када у хали. Аҳамият надиҳем вай ҳеҷ визов неста. Чӣ кор буда? Кор бародаро чанд кас ина мепурса ки мисол намо ҷои кор надорем. Ана бо яхе бародарое ҳаста ки ҷои кор дорем мега. Ман пешакӣ гуфтум огоҳ кунам яхелтона ки куҷое ки мерен кор қатъи шурӯъ чахчах кунен, маъқул нашава кор накунен. Ба нагӯен мақсад ки ай канали фалонча рафтем, ай ҳама одам роҳӣ карди хелхе. Ака Комрон, ака я тоҷик ки дад акач хел алоқада буром катем. Инстаграмда нависен иншалло камтар бекор шавем, ба ҷавоб шаметем. Гап нестай бародаро, барои дастгириётон кадоме ки шатакати задагӣ нестай лайка бизанед. Хирс 22-23 шукри худо созум бародар. Камил Раҳмон, салом алейкум. Баҳодур Раимов, салом аз вахш. Зинда бошӣ. Бародарои Санкт-Петербург зинда бошен ҳаматон. Благодаря шумое ҳамин қадар подписчик ҷамъ кардам. Салом Шеринар. Ҳунар ва табиат. Салом, салом, зинда бошӣ. Ака салом, салом ака. Дар Инстаграм ному чия? Дар Инстаграм ному Коля Таҷик. Я ҷои кор мондем бародаро. Аввал чахчах кунем. Мақсад чия мехостам гӯям ки одамия мақсад ман вай ба чия даже намешиносам. Ба худо қасам занг зад гуфт ки акаам хе ҷои корай. Ман гуфтам хай биё майлиш мегирем мемонем. Мисол бачаҳои кадоме ки кор дар вунуждатса дора мерава. Аввал мондем мақсад ҳамуҷа занг занен бибинен маъқул шава кор кунен, маъқул нашава. Мақсад як одам занг зад гуфт ки армиян айше фишака гуфт қай одамои хуб нестан. Мақсад дар Инстаграм Шеринар барото як сухан дастгирӣ кунад. Ака Комрон масъалаи гражданӣ чӣ хел кунем? Охир гуфтам ку як одам дар кора, як кас фақат
ами Instagram да нависен, иншалло ҷавобша мегирен. ҳозир як рӯза да надр омадем, ина иншалло ирӯз пага хеле сабук шидагем. медурем салом аз номи бачаҳои Помир. Зинда бошем бачаҳои Помир. Ва алайкум ва салом брат. Салом алайкум бародар, коро хубанд. Худо ба шукр шероинар, коро 100% ҳама хубе. Акай коля лайка лагат шаб кардем 20 каса. Мошалло ҳами 20 54 та лайка 20 та шайхи дуда даст начи. Салом алайкум. намеои Челябинск як бор меҳмонӣ. Иншалло бародарҷон вақт соат шава мебинем айдими даводавои документатсия яду бародар да документ кадистем. охи Абдулло он то анамақ ақл дори охи тура маза нест мегӯй коро бо мегӯй армяно одами хуб неста мақсад ростша мегӯм охира мақсад договор кай пешхай мара хе ту бори одам занг зад гуфт ки ака ҷои кора манам гирифту мондум на пулша гирифтем на ягон ба пул кадем я пага мақсад мегӯм бо кида нашаве ягон гапи ганда нагуфтам ку брат. Комрон салом мо бачаҳои душанбе шинохтем моро. Не бародарҷон нашинохтум куҷои да боши саломат боши вақтиё ғайру акай комрон да кепка ҷоно нагирифтиш як бо ҳама одам кам шидага дини ма 2000 одам буд нагирифтем шада 2000 акида ҳами 100 кас гирем. умаров фозил одамош дар омада аймара чуба намехонам бародарҷон ай касира дида мехонем имчалло акай коля созӣ шукри аллоҳ. салом алайкум. гап нестай гап нест гап нестай бачо брат ҳо умаров салом ака столови дар Люблино ҳа. бале бародарҷон занг занен уҷа столови неста уҷа хали кафе пафе неста занг мезанен карочи чӣ мегам доставка мегам любой ҷой ҳами Люблино мебарем мега кадоми занг зада вихина куҷо мойка ахмед чихелия мойка ахмед 100% мо рафтем дидем мойка беҳтарин суханҳо бародари аҳли ислом. аллоҳ айту розӣ бошад. акои комрон мусалмони ёвонӣ зинда боши акаҷон. салом алейкум брат чанд сумай ойли ки чи чанд сумай бародаро бо як бори дига мегӯм ман барои чӣ номеросона дар экран мемонам ҳама одаме ки ҷои кор мега агар шумо да дар кор боша кадомида ки мақсад ҳами коро дар кор боша нависеда тай комментария мисол ҳами короя кинем дар кор набоша накинем. мисол мара занг мезанан меган ака ҷои кор дорум мисол 20 одам дар кора ё ки 40 одам дар кора. Юсупов Азор Аҳмади Калон Юнусов Юсуп салом алайкум ака як кас ки дад кардагач хел сиёзда буроем дар номи худо моро чӣ хел ҳами шуморо ки дад мекунанд ман намефаҳмам кай ҳами кор тамом мешавад. мақсади гап дар сари вай меравад бародарҷоно ки ина мисол занг мезананд меган ака ҷои корай ҳамира дар ютуб мо мардак биёя бачаҳои худмо кадоми бекора биёя кор куна мо мегирем ютуб да мемонем. ирӯз як бародар занг зад гуфт ки уҷа ҷои кор ихелай ухелай ана и якум гапум бародарҷоно. дуюм гап дар сари чӣ меравад видеоя то охирша тамошо накарда ҳамон видеое ки кафеа мондагем кафеа бародари худмона кафе дар Люблино мақсад вай фақат доставка уҷа ҷои шишта надора вай чиста барои доставка кадаги ҷоша мақсад хоҳиш кард ки ака як дастгирӣ кинен мисол мо ҳамра дастгирӣ кардем
саломат боши Назарпур. мо амра дастгирӣ кардем бародарҷоно. ана яхе одам занг мезана ҷои кор гуфти кафеа реклама карда то охирша видео тамошо сабр намекунам амра тамошо кунам занг зада лишни гапо мезанам мақсад ҳамин любой видео то охирша тамошо кунем. баъд масъалаи бор ҳам бародар як одами дигар занг зад ай 5 агар ҳамҷада бародарои панҷӣ бошен аммо ака гуфт ки агар бортон бисёр боша 5 мебарем бисёр набоша наметонем бурда мисол 5 дурай мисол ҳамира мехоҳам шумода фаҳмонам ки камаз мера тамоми ҷои қариби Тоҷикистон. ина занг занен фура раъкӣ мешавад то 20 иншаалло раъкӣ мешавад. номерош 926 947 87 23 кадоме ки бор роӣ мекунад ба дили пир. мо рафтем ҷои ҳамин акара дидем мақсад қатиш прямой эфир интервю додак ҳамин ака ки мисол ягон лишни бортон гум намешавад ҳамавақт дар алоқаи дар связай занг занен ҳамин акара боротона роӣ кунен 4-5 тони дига бор дар кора мега роӣ мекунем уже шояд то 20 гирем мега шояд пештар гирем мега ҳамин номерода занг занем ҳамин мардак 4-5 тон дига ҷамъ кунам мехеза мера Тоҷикистон боротон пеш ай соли нав аввалаш худованд соҳу саломат мера мераса. Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Душанбе, Ваҳдат, Норак, Кӯлоб, Қирған, Данғара, Сари Хусор бор роӣ мекунам марда. Салом салом. Абдулло брат ози мада занг мезананд мегӯянд ҷои кор дар Екатеринбург. ина ақли хита бибин ки брат мегӯй ки пешаи канал мондан бра бибин ман занам равм Екатеринбург бибинам ҷои кора бамонам ҳамихе кунам ё ки ина ман рафтам дидам ҳама 100% мисол ман куҷо мефаҳмам ки уҷа кидата ҳар як бародари моро кидат мекунанд зависит ай хиди ҳама одамай чуба ина мо ҳамин қасол дар Москва шудем 10 сол 15 сол шуд моро як кас кидат накарда. бисёр бародарҳое ҳастанд ки кидатшон кардаги нестанд абсолютно ҳай бесавод бошӣ беақл бошӣ ба ҳамин чизе ки гуфтан аваё гапи аваё кади як бародар тоба кардан худо занг зада мега ман 1 сол шуд кор кардистам моли пул нагирифтам ина намебинам номероша чихе номероша ғарм не брат ғарм не гуфтаг мо пурсидемша мақсад ғарм роӣ намекунам мега номерош ина брат 926 947 87 23 ҳам видео ба тамошо мекунӣ мегирӣ номероша бо дар таги комментариҳо мондагем конечно бра бин ча вақти ту эълониш каиста о чихе ман ина савол ман худи Екатеринбургам ту ай хонат намебироӣ берун ина ҳамин қақл дорӣ ту брат мега бра бин ша хайна ман рафтам дидам пага кидат кардан ишда чӣ мегӯй ба мегӯянд ки ту рафта дида будӣ кадомира кидат мекунанд ман ҷавобгӯ нестам мара кор ҳамин то ози мара занг зани гӯй ки ака ина ҷои корай ина ҳамира гир эълон ки мо мегирем эълонаш мекунем мақсад мо барои хубӣ када барои хубирамон раса гуфта ова бра бинаш эта ҳама қақл дорӣ охин хайна биё тура роҳӣ мекунем заблокирит чи нака камон навистан гира брат хайна бародаро шумо нависе шумо чӣ мегӯед ина мардак бори вақте ки ина мора занг мезананд бародари тоҷики худмо занг мезананд мега ака корай гап нестай барои дастгиритон миннатдорум инстаграм да кадоми нависа иншааллоҳ мо ответ метиҳем ша бародаро коля таҷик инстаграм мана як бор дига ози нишон метем одам беҳад бисёрай сабр кунен ответша мегирем бародарҷоно акай коля ма видорум чихе паспорт бигирем инстаграм да навис ответ ҳаметим чихе мебигирӣ
اینا برادرای اینستاگرام ما اینجا دیدستین اینا Коля Таджик که Нижний Печорок 010110 гапа туғрия Коля конечно акаҷон бовар кинен ман наметонам мисол любой ҷоя занг мезанам меган ҷои кор нарафамис мо гирифтем видеош кардем ҷои кора мисол ягон кас ҷалб накарда худо башага нам бародар ёни буд дастгирӣ кард бародаро 40 кас дар рафтан ҷои кор чанд тиз бо занг задан ки мақсад ҷои кор 100% туғрия Коля салом ба пеш бар гап нест акай улуғбек гап нест ака ман дар стройка 12 сол кор мекунам ҳоли кидат накардааст ман дар Екатеринбург кор мекунам аллоҳ нигаҳбону черина худованд кидат нашавӣ наметови ака Тоҷикон ТВ ҳамиҷо даем ку брат кормон бисёртара хела кор сабук шуд иншааллоҳ дигар ҳаракат мекунем салом Коля Шермуҳаммад Ёвонӣ видеои уро варда дидӣ бале бародарҷоно дидем ҳама ака кади гап задем мақсад фаҳмондем шаки ки мисол хатоӣ кардагӣ ҳама ака фаҳмид ҳақиқат гирифт удалит кардам видеора намедонам ака дигар накофтам шарости гап ина бо дар шогирдиш рӯӣ кардагае ки мисол авай удалит ки мисол ҳозир мемонем бо голосаки рӯӣ кардагая некрӯз ҳаму герое биги удалит ки унам барои Коля гаврузгием ку суханомо киду мақтиш суханомона кардем бародарҷоно некрӯз ҳаму герое биги удалит ки унам барои Коля гаврузгием ку суханомо киду мақтиш ҳамин видео салом я пайғом ай мулки гариб ай номи ба акачида ай мара намехонӣ Рашидҷон брат хондестем ай Ӯзбекистон салом зинда бошӣ бародари ӯзбекистонӣ як занг занем меша худа Амриддин братҷон мешава занг занен фақат ватсап кати шумо моя правильно фаҳмед Коля нам нужен человек семейный пара в загородный дом в инстаграме напишите я вам найду есть такой семейный пара ака метони визараш не бародарҷон и гап дуруға далер ашуру визара уй кадан и гап дуруға и кора мо наметонем када салом брат гап нест и машинико метонанд 10 рӯз уй мекунам бо ҳамон мемонам бародарои навдур омадагӣ я бозам салом алейкум дастгиритон хеле сиз шидай бародарҷоно барои чӣ ки худам мефаҳмам хай видеоям нашидеста видеои сочни мочни барои чӣ ки бисёр суханои нек задан ки бародар ҳамин лицои амора нишон нате имина тоҷикои худмона бас кардем шерои нар тоҷикои худмона рӯзи кори чанд сум метия барои ҳамин мо ака номерош ҳамемонем ки хитон бубинен хитон қатӣ чахчах кунен рӯзи кор миннатдорем барои дастгиритон ака номерои ватсап тароӣ ки ҳамин рӯз ё пага номери нао мегирам иншааллоҳ мемонем дигар номерои ватсапа илтимос акаҷон ай мара бихон ҳамун боло рафт нахондӣ Рашидҷон брат чӣ гап боша салом акай Комрон ай номи шерои Нилу Сити зинда бошем бародарои Нилу Сити бихон брат ай мара Умаров Фозил ба пеш ҳамиқа дастгирӣ кардести шерина бародари дастгирӣ ҳар касам қадрша намедона чӣ хел бо рӯй кунам дар Питер шинос ҳастай ака барои РВП не шери алло не дар Питер надорем бор ҳазор бор мегум ина боя бор дига номерош 926 947 87 23
бародари тоҷик ака ҳамин номеро як бор навис 926 947 87 23 бор қариб любой ҷои Тоҷикистон қариб. Ака пула гирифтан, патена надодан, да срок додан. Далер Ашуров Инстаграм да навис шерина. Чхе пула гирифтан, патена надо, регистрация значит фарши будага. Ина номерои бора роӣ кардага, бор Тоҷикистон то 20 бародаро 4-5 тон бор нахо ҷамъ накунем, ҳамин бороя роӣ кунем рава. Акай Ҷумахон шери нарай бовар кунен накунен, ин ҳамин бисмиллоҳирраҳмонирраҳим, ин ҳамин рекламая ман бепул кардестам. Валло било толло хо бовар кунен хоне штоби ки мақсад ҳамин бародаро то соли нав аст, чизе ки роӣ мекунанд, падарка мадарка чизе ки мехоҳанд роӣ кунанд. қасамша намехӯрем, я 10 кило бори мая гирифтаг ака. Чӣ кора ака? Одам мебара? Одам не, чокади ака коля каташ. Ака коля ма видео дорум, чанд сум расход месавад. Паспорти агар вид наҷитиста дошта бошӣ бародар, ӯ қайрасходам намеша, агар ягон аставани дошта бошӣ. ҳамин қинии кор ҳамин РВП гирифтан шаyd тамом усиш дигар расход ҳисоб ки надорем. Мошин дорем ба ки роиш кунем. Мошин намебара, трактор мебара, любой чи беғарзи мошини майда мега, мошини майда мега, уй мекунан, пломбая проблема меша мега. Ака Комрон ба пеш панҷи. Зинда боши бародари панҷи коля бародарҷон, як кори симени бовар аст. Илтимос ҷавоб бародар. Охи бародарҷоно, инам биненда як хелет менависен ки кор дар кора. Правильно, шероина ҳамин мара хушрӯ гӯш кунен, ответен да ҳамин гапи ма. Як хелтон менависен ки акаш кор дар кора, киҷо кор ёвем, киҷо ёвем. Ман мегирам мисол мепурсам бародарое ки каси кор дора, мегум мада корша партоя да WhatsApp-ам, да Instagram-ам. Мегирем видео мекунем, мепартоем бепул беҳичи. Мақсад бародаро ҷои коршон шавада, ҷои кор таъмин шавад. Ана бо занг мезананд, ақорат мекунанд ки бародар ин ҷои кор ихелай ухелай. Охи ман уда ҷавобгӯ нестам бародарҷоно. Кадоме ки ҷои кор меравай мисол маъқул намеша ё кидата уҷа фаромӯш накунем ки ман дар он кор ҷавобгӯ нестам. Ман хеле ки нами штагиам занг мезананд, мегӯянд ҷои кор аста яка. Акай Ҷумахон да прямой эфир штагиам ака, ин ҳозир хитама реклама кардестам. Акаҷон бовар ки ин ҳами ҳозир як одам омадеста, як ҷои срочно бояд равем, наметавонам шишта. Борота кадом шаҳрро мебарӣ? Гап зани як бори дигар худат ки ҳам мардум фаҳма. Душанбе, аввал Регар, Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, далши Ваҳдат, Норак, Себистон, Данғара, Босе, Архор, Куло, Советский, Балҷивон, Кангирд, Сарихосор, точно. Я ма реклама мекунам, мо додарам Қайбулистон да бор тақсим кета. Баъд иси гаштаги Қирған, Вахш, Шаҳри Туз. номерота гӯ ака, номерота худат гӯ. 926 947 87 23 916 072 69 01. Иншалло. Ҳамат занг занем, мо 24 соат. Чанд қа гуфти 4-5 тон гуфти бор мондага ҷамъ накарда? як 4-5 тон дигар намераса. Ҳамин ғайрат мегӯям. бародаро ҳамин рӯз я бало кинен, ҳамин ҳозир 200 каса дар эфири ма. Худо сафи бародарои мара зиёд кина. бародарҷоно, ҳамин я дастгирӣ кинен, ҳамин акара 4-5 тон дигар бор чие ки мо ҷамъ накунем. Мисоли қадар одамем. ҳамин 200 кас агар 50 килои бортия як арсод бор мешавад. ҳамин акая дастгирӣ кинем, мисол бори ҳамамон мераса саломат пеш аз соли нав падарко мераса хонада. Акай Ҷумахон алло нигоҳбонат алоқа дарем.
بله بله فرخور میبرم فرخور هم میبرده اینا لوبای جوقری میبره گفتستم که به غرض غرم شهری توزو 5 اگر میگه آدم بسیار جمع شوه بار بسیار جمع شوه میبریم سلام برادر یک توجیکی خودمون کیدت کردیست دیگه بسر توجیکو من نمیرم ابسالوت نه برای چی که اقارت های بزب این نسبت همین توجیکو خودمون میشوه لوبای ملت به غرض توجیک خودمون کلا بکورم کور نیسته التماس تجکه روز کور هسته برادر زنگ زنین کور هست یوونی نمیره یوون نمیره نه برادر جان یوون باشی یوون نمیره میگه نمیدونم با کدام سبب میگه برو یوون میگه ای وحدت بیان گیرن میگه بسیار برادر میگه خیلی روی میکنه کلا رکلام چی که خیلی براتش کنه هلال حکیموف چه خیلی رکلام چی برات خیلی رکلام چی میگیم و چیست همی برادر را دستگیری میکنیم خود چه خیلی که فکر میکنی اکا انوشیروان ای قرغان سلام علیکم سوزی یگونجو خوبه نمی‌یا قرطوی توجی نمیشری نه زنده باشی انوشیروان جون براد انشالله میویم یگون روز سلام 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 کسی که نه در اومد سلام مافیا 08 همین چی در نویس اینستاگرام دا کازان نکا زنده باشین جانو یا بار رفتنی شدیم پشتون نه نیفتیم تو نه یا بار زنگ زنین کازان میریم انشالله نمره تل تا پارتا اکا اینستاگرام شروع نر اینستاگرام سون تو نگرفته نتونین یک حالش کنین کسی سون نمیتا ایسور میرا یک دیو موچی را سه موچی را ایسور یکم ریگار شهری نو ایسور نمرو تا یک جو بیوین نمرو تا بته نمرو را علیشک میکنیم براد همی روز اکا کلیا کوری مو میش دنیای ما شالا زخرا رو مارشالا زخرا و براد زوغا میگی زوغچه زنگ زدیم قطی چخ کردیم انشالله یا تلفن مون از ابلاکیرف کداگه اول دیومش کتی اول بو گپ زدستم او صورتی که در اکرانش موندگه وای نیست او صورت روی نکی اگونجو او انیق وای نیست سلام چو کردی کمرون در چای ما در هیچی برا دلی آقا همون شب کرگی اکا کلا کماز میاد ولگراد نه برادر جون ای مسکو مسکوسکی اوبلاست الو شگرانه الو اکا جون ها اکا جون بله سازش مو سلامتی خوبه ای دوشنبه نوشته ها ندیدم اکا جون بخشش ندیدم او شگری الو گاب نیست اکا این همی اکا توجیکستان زنگ میزنه پستیانی اول پرسی میکنه برادرها هنه خشیدن در کره الله نگهبان دکه در پناه خدا باشین معلوم این همه اکا در گاب ندارم چند برای توجیکستان زنگ میزنه میگه خیلی دودر چی خیز من مقصد گاب نیست اهمیت نتی 50 روبل سلام علیکم اکای کامرون اکای کای گرام میشوه ناوشنیکا رحیم احمدوف کدام ناوشنیکا براد سلام علیکم ای قرغان کل براد زنده باشی سلام از غریبی
Regarî, zinda boşi Regarî. Zinda boşin sheroy nar hamata dust medorum. Xolov xol. Bale. Tecerus cevap te akama Moskvadayım. Akamu Muhammed Yonira yoren korkna. Kolya cevap nameti. Da çi cevap nametiyum Zafar brat. Abacha bishor gapi mezane ki namekhoni ay iltimos knira yachshide. Aka nomer dar kora. Sheronar Instagram da navise kolya cevap nametiyum. Shida cevap nametiyum Instagram. Kase Instagram da navise cevap nametiyum. Chkhel kora aka. Stroyka kora. Boya bordiga masala hami korda megum barodarjono. Pes ay یا جمرین مسئولیتاتون خوب شروع کنین. این اینستاگرام برادر توجیک نوشته است. بچه گیجوی کم نمایی همجا دارم کو من چه لابا مراد نمارو تپا و علیکم السلام خدا با شکر که بکنم کن акаҷон галасавои ватсап дарои кинен ҷавоб метиҳем инҷа да занг назанем дига акаҷон аллоҳ нигаҳбонтон дар эфир бале акаҷон бале аллоҳ нигаҳбонтон майли гап нест шерӯнар салом барои бародарои нав дуромадагиё имо да ҷавоб наметиҳем абсолютно номера намебардорем ватсап да кадоме ки галасавои рои кина ё ки нависа основной Instagram да иншаллоҳ ответча по-любому мегирад. Итаға просто Instagram са подписчиков ша хезондани ай бародар. Мега Instagram да нависем. Охай брат, хай нанависте охи нами кадоме да ки маъқул неста нанависа кадоме кор дора мисоли он савол дора амо бинависа то имин ама да подписчикам дар кон неста Instagram. То брат нанависи имин ами то абсолютно нанавис брат ҷон. Ака яс сода. Салом алейкум чхели сози ака Комрон. Бародарои нав дуромадаги як бор дига ҳаматонда салом алейкум. Дед Мороз. Малом не салом. Худо нигаҳбонат брат. Ака ту должен нести хуби кни. Фахриддин Раимов зинда боши брат ҷон. ҳар кас намефаҳма қатъи бачаҳои худмон беҳад қиндай мушкилай кор кардан ба номи Аллоҳ гапҳои лишни ақоратҳои безеб я шурикай кия ё они парданалати бадбахт нахотам хали нависигу кӯдакота фалон мекунем бамбар ба эмонат заиф шидаги одам дар ҳамтай комментариҳо хали навистай дар ҳам комментарияе ки чизаи ҳамхали гудакота фалон мекунем падала надохи ту фарзанд надори ту зан надори салом алейкум у ҳақорати ту мекунӣ мегзара меран леки бадбахтит мемона салом ака зинда бошӣ ёрдам метем ту чӣ кор буд мекунӣ планета магазин ягон кор брат салом алейкум бародар коля мумкин номерои телефона зарур аст Шеринар Баҳодур бародарҷон гуфтестам таку бесполезная номери телефон Instagram да нава ака навистеста Instagram да нависен иншааллоҳ як кас нестем мисол ду кас нестем 2-3 одамай ҳамаю да ответ дода наметонем сразу вақте ки хондем ответ надодем бо гап меша ки мисол мехонем ҷавоб наметиҳем бари ҳамин ята дута ҳар рӯз добавить када навистестем сона гӯш кун коля бихон смс-ра исфара ака як ключ те эй салом ака ҷавоб те ака як ключ те ака коля зинда бошӣ нар раҳмати калон шамил салом алейкум ай бачаҳои Язгулом зинда бошӣ бачаҳои Язгулом бародаро зинда бошен коля сози саломатит хуба я хизмат ака я
Охматра надонум ключте. Акаҷон бекорем аждатам уисарум рехт. Иван Иванов навистем ку ҷои кор ҳамунҷа равем бинем бародаро қатӣ занг занем чахчах кинен ҳамунҷа ҳам ҷои корам мондагем каси ҷои кор дора чӣ дора партоя ака давай фақат газуй аҳамият надоҳем хали балаболои душман зинда бошӣ гап нест шерина таға шағолора аҳамият надоҳем манучер гап нест ваҳдат чокадай ваҳдат брат ака комрон як ришаки ӯ ришаки против ма видео карда буд ӯ русски хчо надиден бародаро ки ҳами савола ждат доштум ки як касти ҳами савола на самом деле вайда задиват кард ки ман оруси ба ё қапида будам телефон сайдаст гирифта будам вайда ҳами кор маъқул нашуд ба хотире ки ваям оруса ман орусшонам хали карда будам аммо тоҷикои хидмона дастгирӣ намекунем бо дар таги видеои аввал навишта ки тоҷикои хидмон ман мехонам комментариёса русикат правильно надо его посадить бамбар ба амрӯзиде марги ту бори тоҷик ту тоҷик гуфтан тия ай бай ту бори мардака кати ёвонӣ во хурдӣ даъват кард кати ёвонӣ гап задем бародар ба телефон ҷомона партфтем еста положение гуфтем акаҷон биё мешинем ина ха чахчах кардем гапомона ҳамаша пазондем мақсад гуфт ки ҳам видеотау далид ки мақсад мо ҳам далид мекунем мо ҳам гирифтем маҳкам кардем ва ҳам маҳкам кард ягон гапи лишни нестай бародарҷоно ҳама 100% набай таға охи гуфти оли озбе занг мезанам додар дар квота ягон ёрдам карда метавонӣ не квота нест озирашда мо ҳам одами мо квота надора абсолютно як одам ҳамин инстаграмда иншааллоҳ вибират мекунем кадоми дар ҳақиқат кардани закс кати дар тоҷикистон закс надошта бошам мекунем иншааллоҳ давид тв ака менеже дорум паспорт гирифтанда ёрдам мекунӣ ман дар екатеринбург прописка дар екатеринбург шери нар инстаграм дар навиш агар урусиро хушрӯ бидонӣ ҳами знани русски язик гуфта экзамен сдават мекунӣ иншааллоҳ падават мекунем вид назитиста дошта бошем коля канала реклама мекунем не бародарҷон намекунем ҳами реклама мекунӣ рекламщик мешӣ бовар ки ёрдам мекунӣ меги дастгирӣ кунем бародарора рекламщик номемонам любой чӣ мемонад тоҷикои хунум масша коля бо зинда бошӣ ака бобои коля машинико кам шуди ай рӯзи баромадагии шумо эмомалиҷон зинда бошӣ ба худо қасам як ака дар телефоном 1000 рубл партофта мегум бародар чуба партофти чек шагирфта дар ватсапм партофта мега акаи одам 17000 қарзор буд чанд қазора кардам ша қариб 1 сол мега на партов гуфтум ки паҳад сурато тавози дар коля мепартом мега пула партов мега ака як ключте салом аз номи бачаҳои фархор зинда бошен шерои нари фархор эй салом салом шери нар муҳаммад на чӣ хеле созӣ класс амонди класс амон класс дар таво мардуми худмона як хелеша ба номи аллоҳ ғазабӣ мешава мега ту чуба меги ки лайк моне лайк намоне
خالی نگو مگه کدامی که موندگی نیست با همون خاطری برادرایی که لایک موندگی نیست خیلی یه بار دیگه لایک همونه که تو دیگه برادرها ببینه برادر یا کلوچ تی و ما ترام نمیشناسم نمیدونم چه کلوچ تیم شری نه یه بار فکر کرده ایسوری تو ای جگر ایسارم برادر اکما زن ندارم زکس زن داری نداری دخل نداره زکس نداشته باشی در گنجو در تاجیکستان نداشته باشی میشه ویدیوی اشتی سیام که فردا بیانی کلی ردنای عبود باشی گب نیست حالی اگون روز امشالله میشینیم خطی یوانی میشینیم این ویدیو میکنیم گب نیست سلام سلام بچه های قیبچوق دیما زنده باشیم بچه های قیبچوق برادرای نزدیک تخته فروشی داریم تخته فروشی داری نه فقط ماشین فروشی داریم ماشینای لوبای مارکه شما سخن میکنیم میریم سیونکا میکنیم افتاسالون لوبای مارکه اینا مارکه میریم اما افتاسالون سیونکا میکنیم میپرتیم برادرو فقط اینا مارکه لوبای مارکه فرق نداره ماشین فروشی کار هسته کار این همجا موندگیم ویدیو شروع اینا سلام علیکم راد کلیا چه خیلی کنیم کنکورس را ای باین بریم زای بد کردم با همین کنکورسشو ما گفتم کو براد ما دهنم در کده برای کنکورس گپ زدم ما دیگر نمیگم یگون چی کارم ندارم خلقی خدمت نمیفهمم 1000 بار گفتم که حرامه تمام همون بیچاره همه خودشون میگن که حرامه ما روی همین گپ زدن ما حقیقت ما هیچ کلاغ نمیبینه کامنتاری اقرات میکنه اقامو تا یک جو بیویم شما منصور کی باشه الو لابا و علیکم السلام اکا جون اکا بو شگرانه الو آها خیر واتساپ دا پارتو واتساپ دا چقچق میکنیم الان نگهبانت نه کسی که زنگ میزنه بانو خدا بسم الله گفتم برداری کیدت کردگیانشونه 70-80% بچه های خدمون مرگی همون بچه هایی که توجیکی خدمونه کیدت میکنه باز هم مرگ براشون یادو برادر زنگ زده که خیلی ما هم قرض داریم مثال تو چی باید خیلی ویدیو کدستی همه قرض میگیرم مثال برادر جانا ما برای آدم که قرض میتین قرض میگیرن او دا ابسالون کار نداریم برای ربطیگاهی که اینا مثال چیستا دسترویکا میره کار میکنه مهنت میکنه یا که دلفر نداره دسترویکا چی کاره مهنت میکنه پولی هوای نمیتین ما انا ما دا کار داریم یگان برادری که قرض پرز ما ابسالون کار نداریم قرض در قرآن اومده که به یه مقدار قرض میگه که همون قرضت بخشیده تونی قرض که بخشیده نتونی قرض نتی قرض همه تین بعد زنگ نزنین ما که مثال ما قرض داده بودم 4 سال پیش در تاجیکستان اخواه قرض ختم دادگین سلام علیکم برادر حضرت سازی خوبی تنجی اکا جان شکری الله گفتم که گلاسوای روی کنین زنگ زنین نه گلاسوای روی کنین افیر داشتگیم اکا جان چیت گرم سازی گلاس چی میکنیم همین نمرو تمام آدمای کیفانشون کگیان امو در روی میکنیم مستپلاژین میکنن اکا جان قریبا شما دمون که هم در منوت پس برین مثال اونجا در با اختونا مثال نشد راست خود پس خود توگری میکن همین پروست شیشتگی همون زنه نمرای مرا هیچ کده روی نکن من نمرای هیچ کده نمیبردارم چوبه نمرای مرا روی میکنی نمرای هوای ما در روی که تمام با اول چقچق میکنیم خواهی
номерои шумо рӯй мекунем мегӯ касе ҳақорат дорен ҳамад мурғон рафта салом акаҷон кор дар кора дар Москва уна метро спортивни да кор мондагим я бародари тоҷика мега ҳар рӯза пула метиҳем мега равен я рӯз кор кардем надод накунен абсолютно кор ман инҷа виноват намешавам инам чӣ хеле ки мара занг мезананд меган кора яка боқи Сарбаланд Хонаобод ҳама зинда бошен вақтмон хеле кӯтоҳ хеле хирсан шудем ҳама хелам 276 кас 280 кас медуроя миннатдорем любой хизмат шуд Instagram дар нависен хизматҳое ки дастоини ай дастмон он мебиомадагишам мекунем ай кадомеша ки намешава қарздор ай мисол 4 сол пеш қарз кардага зангам назанен лучи бо мегум ки кадоми қарз мепурса ба я миқдори қарз тиҳен ки ҳамура бахшида тонен то 1000 сом 1500 2000 ҳамура метони авая бахши ба қарз доден ҳар рӯз суроғ накунен ки пули мая кай мети пули мая кай мети мисол аввалаш натиҳен қарз ҳеҷ када ягон казда қарз натиҳен димаш ки метиҳен ба я миқдори қарз тиҳен ки бахшида тонен ин суханои ман нестай бародаро ин суханои ама хонда ҷамъ карда гирифтам аллоҳ имон ва инсоф диҳад ин одамои фиребгар найранбоз омин ва ё имону инсоф надоранд одамое ки ин ҳамин бачаҳое ки дастройка ки дад мекунанд ақаллан шумо видеош кунен авая пеш ина чӣ хеле ки бобои ҳоҷи мирзо гуфт ки пешакӣ огоҳош кунен видеош кунен ки бародар ин ҳамо қатид кор мекунем ин ҳами худаш огоҳӣ мешавад пага моро ки надодӣ ҳамин видеои ту мебурояд чиз куҷое да кор мекунен кадоми посредника авая сиёмкаш кунен ҳеҷ ягон ҷои чизиш нестай ай ҳама хубуш дига кам меша кидат хела кам шуда бисёр бародаро занг заданд ки ака хела кидат кам шуда гӯш ки ҷавоб диҳед закс кардан дар кор мурод закс кардан дар кор боша документот соз боша Instagram да навиш ин ҳами туда ина бо мегӯ дар пеш ин ҳами 220 чанд одама ин ҳами туда мебарем закс мекунем я духтарак шинос аста боқи Сарбаланд Хонаобод канали ҳамин бародари мора дастгирӣ кунен валлоҳ билоҳ толоҳ ман реклама намекунам ин бародар дар ҳақиқат хубӣ кардагай дар тоҷикои худмо ман дидагием баъди чишмум ки хубиш расидагай ҳамин кадоме ки хубиш раст ҳамо ҳам бинем донем дастгирӣ мекунем коля номеротате Instagram коля таҷик рисикати нависен мебуроя иншааллоҳ ҷавобтон намегирен тичени 2-3 рӯз Сарбаланд Хонаобод бошен хай дар паноҳи худо